105 кишвари сайёра ҷудокорони худро ба бозиҳои олимпии Париж сафарбар мекунад. ҳар як федератсияи миллӣ ҳуқуқи пешниҳод кардани 14 ҷудокор, 7 миёни занон ва 7 нафар миёни мардонро дорад. Тоҷикистон бори аввал дар таърих 6 роҳхат ба даст овард. дар умум 7 нафар имтиёзҳои лозимаи олимпиро соҳиб шуданд, вале бинобар муқаррарот дар як вазн як варзишгар ширкат карда метавонад. бинобар ин аз миёни Эмомалӣ Нуралӣ ва Обид Ҷебов дар вазни 66 кило Эмомалӣ Нуралӣ бо доштани имтиёзҳои бештар ба Олимпиада меравад. дар вазни 73 кило Беҳрӯзи Хоҷазода ва дар вазни 81 килограмм Сомон Маҳмадбеков, дар вазни 90 кило Комроншоҳи Устопириён, дар вазни то 100 килограмм Ҷаҳонгир Маҷидов, тарихи квотаи минтақавӣ ва дар вазни ҷамъи 100 килограмм Теймур Раҳимов аз кишвари мо намояндагӣ мекунанд. ин шумора дар таърихи варзиши Тоҷикистон бесобиқа унвон мешавад. рақобатҳои инфиродӣ аз намуди ҷудо дар доираи Олимпиада 27 июл шурӯъ шуда то 2 август идома меёбанд. дар як рӯз сабқатҳои як категория рӯи даст гирифта мешаванд. раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир барои омодагии хуби мунтахаби ҷудои кишвар якчанд марҳилаи омодагиро ташкил кард. ҷудокорон ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷа машқҳои дастаҷамъӣ мегузаронанд. барои расидан ба орзуи деринтизор касби медали олимпӣ ҳама шароитҳо фароҳам оварда шуданд. варзишгарон ҳамаҷониба дастгирӣ ёфта бо ҷоиза пулиҳо низ қадрдонӣ карда шуданд. ёдовар мешавем ки охирон маротиба Расул Боқиев соли 2008 медали биринҷии олимпиро ба хазинаи дастовардҳои Тоҷикистон ворид карда буд.